پس از 15 روز корхонаҳои саноатии шаҳри Хуҷанд ки дар минтақаи маҳаллаи Чашма ҷой гирифта аст бо гази табиӣ таъмин хоҳанд шуд. дар ин бора директори генералии Сомонсуғдгаз ба мо иттилоъ доданд. ҳоло танҳо 20% корҳои таҷдиду таъмир боқӣ мондааст. пас аз иҷрои он эҳтимол аст даҳаи дуюми моҳи октябр минтақаҳои саноатӣ соҳиби гази табиӣ мешаванд. кор ба сурати баланд пешрафта истодааст. худо хоҳад мо нақша гирифтем ки на кам аз мобайни то 10 рӯза аввал корхонаҳои хурду миёнаро бо газ таъмин кунем, баъдан сар кунем барои васл кардани қубурҳои аҳолӣ. боварӣ дорам ки моҳои ноябр аллакай як қисми аҳолӣ ки қубурҳошон тайёр бошад мо аллакай бо газ таъмин мекунем, мушкилӣ надорад. дар соҳили рости шаҳри Хуҷанд аввалин шуда гази табииро корхонаҳои саноатии минтақаи Чашма соҳиб мешавад. сипас корхонаҳои саноатии минтақаи Озод ки дар микроноҳии сеюм ҷойгир аст гази табиӣ мегиранд. ҳамин тариқ то охири соли 2020 ба корхонаҳои шаҳри Хуҷанд пурра гази табиӣ интиқол хоҳад ёфт. асосан газопроду ҳама фишораш миёна могу газопроду сариди давлена могу ҳамонои қариб аз ҳамон шохқубурҳои гази то тарафҳои Чашма қариб тайёр кардем. гуфтам мумкин ки 80% коро мо иҷро кардем. ҳамон направлена ба тарафи Чашма арзана могу унҷа хеле ки мо мегӯем промзона ҳамонҷа тайёр карда истодем. ҳозир ҳаракат карда истем ки мумкин то охири мо ҳам тарафа ба гази табиӣ тим. дуюм нақша мо моҳи ноябр ба ин тарафи саюм микрорайон медонед. ҳамон тарафа моҳи ноябр ба кори таъмири сар бикардани план дорем, нақша дорем. худо хоҳад иншоалло баям тамом кунем то моҳҳои охири декабр он тарафи саюм микрорайон ба промзона унҷо гази табиӣ метем. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 400 адад чоҳи газӣ ки фишораш пасту миёна аст мавҷуд мебошад. он барои интиқоли газ дар минтақаҳои гуногун хизмат мерасонад. давоми 10 соли охир аз ҳисоби набудани гази табиӣ ҳолати чоҳи газӣ ғайри қаноатбахш буд. аниқан моҳи ноябр мо таъмин мекунем. ҳар касе хоҳад марҳамат муроҷиат кунад, тайёр бошанд. мо корҳои зиёдро ба анҷом расондан дар кор ва аллакай ба анҷом ҳам расондем. фикр мекунам ки мо аз рӯдаи кор мебурем ва таъмин мекунем халқа. акун дар муддати 10 сол ин турбои зеризаминӣ ҳар ҷое ки ҳамун колодец мегем тасаввур кунем ҳамаён ба асфалтпӯш шудагӣ. мо онҳоро аз сайри нав канда дар унҷа ҳаво намедиромад. қисми ҳамун кран мегем амуна ҳамаёро иваз кардесем. кор калон, масоати кор калон. лекин мо аз рӯдаи кор мебурем. иншоалло ки мо таъмин мекунем сари вақт. барои таҷдид ва таъмири ин чоҳҳои газӣ беш аз 450 000 сомонӣ маблағ масраф кардид. ҳоло 70% кор пурра ба анҷом расидааст. шурӯъ аз моҳи ноябр сокинони хоҳишманд бо муроҷиат ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Сомонсуғдгаз метавонанд соҳиби гази табиӣ шаванд. арзиши як куби он 2 сомониро ташкил медиҳад. 1000 куби газа мегирифтем то $350, $340. биед ки дӯстӣ чӣ натиҷаҳои хуб дод. ҳоло мо газа мегирем бо нархи $130 барои 1000 куб. сокинони шаҳри Хуҷанд аз соли 2021 бо гази табиӣ пурра таъмин хоҳанд шуд. то ин фурсат бошандагон аввал қубурҳои газгузар мегузаронанд, сипас ҳисобкунакҳои электронӣ насб карда мешавад. баъди пурра омода шудани қубурҳо гази табиӣ интиқол меёбад. мо якбора наметавонем тамоми шаҳрро бо газ таъмин кунем, чунки халқ тайёр нест барои ин. яъне чӣ хел тайёр нест. аксарият ана бинед ки чӣ қадар пешравӣ хонаҳои нав баландошона бигем ки бале аксарият мардум газора умуман бурида партофтанд. дар халқ маблағи нест ки акун ина аз сари нав васл кунад. ма он чӣ қадаре ки мо метавонем мекунем. мо бурда то дари хонаша хоҳад марҳамат васл мекунем. лекин мо то ҳадди имкон кӯмак мекунем ки мардум бо газ таъмин шавад. кӯмак мекунем. бале наздик 2 моҳ мешавад ки кормандони Сомонсуғдгаз дар шаҳри Хуҷанд корҳои таъмиру таҷдидро ба иҷро мерасонанд. ҳадафи асосӣ ҳарчи зудтар таъмин намудани корхонаҳои саноатӣ бо гази табиӣ мебошад. дар марҳилаи дуюм бошад таъмини пурраи аҳолии шаҳри Хуҷанд бо гази табиӣ ба нақша гирифта шудааст. гази табиӣ аз кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон харидорӣ мешавад.
гузориши мафнушкур ва насим раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.